дар филиали донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар вилояти Соғд ҷамъомад доир гардид. Он ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бахшида шуд. Барои шодбошии донишҷӯёну устодон раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Маликисломӣ низ ташриф овард. Вай баробари суханони табрикотӣ аз ҷавонон даъват ба амал овард, ки бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам овардашта ба андохтани илму дониш машғул шаванд. ҳамин шароити мусоид фароҳам овардани ҷаноби олӣ барои тамоми кутангаки ҷавонон ҳаст, ки имрӯз нақл дар кардан накунед ки шумоҳо имрӯз донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалӣ ҳаст. чунон аз ҳамин шароит истифода бурда, аз ҳамин устодони баландихтисос истифода бурда тунон дониши мукаммалро бояд ки соҳиб шавитон, ки оянда кутангаки бо дипломи худотон тамоми кутангаки дунёва кору фаъолият бурда метавонад. ин донишгоҳи байналмиллӣ ҳамчуни донишгоҳи давлатӣ, дигар донишгоҳи байналмиллӣ ин статуси гирифтан бисёрам ки як боварии бузург ҳам ҳаст, ки инам боз як дастгирии ҳаматарафӣ пешвои миллат аст, ки фарзандои мо дар сатҳи дунё, дар сатҳои байналмиллӣ кору фаъолият метавонанд. ҳамчунин қайд гардид, ки теъдоди аъзои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон аз ҳисоби устодони ҷавон ва донишҷӯёни фаъоли филиали донишгоҳ ба маротиб афзуда истодааст. Дар робита ба ин ташкилоти ибтидоии сайёҳӣ меҳнатпараст дар филиали донишгоҳ таъсис ва фаъолияти худро дар ин самт бо маром идома дода истодааст. Дар ҷомади имрӯза низ чанде аз донишҷӯёни донишкада ба аъзогӣ қабул шуданд, ба онҳо билети аъзогӣ супорида шуд. از جانب اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و قهرمان جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تشبسشان نسبت جوانان به نهایت به اندازه بوده. برای باز هم ترقی کردن جمهوری تاجیکستان پیشرفت و نموی جمهوری تاجیکستان شرایط‌های بهترین فراهم آورد ایستادند و باید جوانان امروزه برای برگرداندن قرض شهروندی خود باید جواباً برای نموی رشد جمهوری تاجیکستان امروز سهم خود را گذاشته باشند. бахшида ба як моҳи ҷавонӣ дар филиали донишгоҳ таи чанд рӯз аст, ки чорабиниҳои гуногун ташкил ва баргузор гардид. ҳадафи он тарбия намудани ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстиву меҳанпарастӣ ва ҳифзи арзиши миллӣ шаҳр дода шуд.